Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон дар қатори дигар созмонҳои варзишӣ зимни ҷаласаи махсус аз фаъолияти соли 2022 натиҷагирӣ карда беҳтаринҳоро қадрдонӣ намуд. Зимни ҷамъомад зикр гардид, ки соли гузашта гӯштингирони тоҷик дар мусобиқаҳои байналмилалие, ки дар ҷумҳурии мо сурат гирифтанд, маҳорати воло нишон доданд. Бо ташаббуси федератсия барои мураббиёну доварон семинарҳои омӯзишӣ ташкил шуда, баҳри байналмилалӣ гаштани ин намуди варзиши ниёгон чораҳои зарури амалӣ гардиданд. Билохира гӯштини миллӣ соҳиби сертификати байналмилалӣ гардид. ҳамин тариқ Алибек Дилшодзода беҳтарин довар, Абдулло Саидхоҷаев беҳтарин сардовар, Федератсияи гӯштингирии вилояти Суғд беҳтарин федератсия, Ибодулло Айнидинов аз шаҳри Душанбе беҳтарин сармураббии минтақавӣ, Мирзоҷамил Рамазонов беҳтарин варзишгари сатҳи байналмилалӣ ва Ориф Додов беҳтарин варзишгар дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ дар соли 2022 пазируфта шуданд. ба ғолибон ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ ҳамзамон ба фаъолону шарикони федератсия сипосномаҳо тақдим гардиданд. чӣ тавре ки масъулин қайд карданд, соли нав барои гӯштингирон серташвиш хоҳад шуд, зеро ташкили чандин чорабиниҳои байналмилалӣ дар нақша аст. Аз ин рӯ варзишгарон барои дар сатҳи баланд баромад кардан тамринҳоро бояд ҳарчи беҳтару хубтар ба роҳ монанд.